идомаи хониши Романи мавҷи муқтадир. Хайрӣ тамоми рӯз бо бачаҳо дар саҳро кор карда, намедонист, ки ба сари писараш боз чӣ мусибати сахте омад. Вай ба хонааш дергоҳ баргашт. ба ҳавлӣ даромада, дид, ки Пулот ҳарду дасташро ба пешонааш гузошта, сарашро поён афканда, хаёлманд нишастааст. писарам, ин рафторат ба ман маъқул не. хуни ҷигар шуда нишастанат чӣ фоида дорад? агар ҳамин хел карда нишастан гирӣ, касалият боз авҷ мекунад. Саратро боло гир. биё илоҷи воқеаро ҳамроҳ меёбем. илоҷашро худам ёфтам, буваҷон, гуфт ӯ бо овози гирифта. ихтиёрӣ ба ғалабагес меравам. хайрӣ сабук нафас гирифт. бисёр нағз, писарам, ин корат маъқул. соз мегӯеду, аммо Турахонов маро ба рӯйхат нагирифт, гуфт Пулот. дар сохтмон кор вазнин, касали ту ба дигарҳо мегузарад гуфта ва Анвар ҳам тарафдори Турахонов будааст. Турахонов мегӯӣ? Вай обрӯи калон дорад. Хайрӣ бо оҳанги навозиш орому бо тамкин гап мезад. эҳтимол гапаш дуруст бошад. Не, буваҷон, бо ҳаяҷон рад кард Пулот. охир духтур гуфт, ки дар ҳавои кушод зиёдтар гардам. Чӣ, акнун ман аз одамҳо гурезам? Буваҷон, ман боқувват, ба ҳар гуна кор ҳам зӯрам мерасад. фикр карда ба ягон хулоса меоем, писарам. тую Турахонов оташу об ҳастед. дар колхозамон ҳам кор бисёру одам кам, ҷавоб дод Хайрӣ. Не, буваҷон, фақат дар колхози худамон не, якравона сарашро ҷунбонид Пулот. писарҳои ҳама дар фронт, ман бошам сиҳат ва саломат дар байни мӯйсафедон кор кунам. ба рӯи одамон нигоҳ карда наметавонам. шарм медорам. ҳозир дар ҳама ҷо мӯйсафедҳою занҳо мондаанд. аммо ҳамсолони ман дар хизмати ҳарбиянд. медонам, писарам, дар ҷои ту мебудам, намедонам, ки худамро чӣ хел ҳис мекардам. Пулот ба рӯи модараш нигоҳ кард. рӯзҳои охир рангаш парида, чеҳрааш пажмурда, пилкҳои чашмонаш варамида буданд. вай ӯро боз дилдорӣ медиҳад. гуфтугӯи онҳо бо омадани Халиламаку Баҳор қатъ гардид. Пулот онҳоро дида сурх шуду ба хона даромада рафтан мехост, ки Хайрӣ ӯро бо нармӣ боздошт. куҷо меравӣ? нағз не, писарам. онҳо аз рӯи меҳрубонӣ бо дили кушода меоянд. бо дилгармӣ пешвоз гирифтан лозим. оҳангари пир монанди ҳарвақта яктаи хокистаранги сабук дар тан, рӯймолашро ба сараш салла карда баста, бо мӯзаи қирзии бусулақай таптапкунон омада, ҳанӯз аз таги дар истода ба Пулот табассум кард. кани писарам, тайёриятро бин, ҳамроҳ ба сохтмон меравем. вай ба Хайрӣ ва Пулот наздик омада, ба онҳо салом доду баъд ба Пулот рӯ оварда суханашро давом дод. кори ба ту муносиб, писарам. ҳар дуятон ҳам меравед? пурсид Пулот. эҳ, Пулот, Пулот, гуфт Баҳор хандида. дар хонаамон ҳамин қадар ҷангу ҷанҷол шуд, ки ҳеҷ напурс. ман мегуфтам, ки дадом истанд, аммо дадом мехостанд, ки ман монаму худашон раванд. бале, бале, ҳамин хел шуд, писарам. Баҳор зурӣ кард, ман ақиб гаштам. Халиламак ба риши сафедаш бо даст шона зада, лабханд карду воқеаи гузаштаро як баён намуд. Турахонов ба рӯйхат фақат Баҳорро гирифта будааст. аз ҳар оила ба сохтмон як кас рафтанаш лозим гуфтааст вай. аммо оҳангар ба ду по рост истода гуфтааст: не, духтарам, ту ба ҳеҷ куҷо намеравӣ. ба ҷои ҳар дуямон ҳам худам рафта кор мекунам. дадо, ман ҷавон, ба рӯйхат маро навиштаанд. дуруст кардаанд, гуфтааст Баҳор. ҳой, ту
ту маро ба қатори пиракиҳо надароварда ист? Вай ҷавон будааст. ҷавон бошӣ, дар колхоз монда ба институт даромада тайёриятро бин, мегӯяд Халиламак. Ба кадом институт? Мепурсад Баҳор тамоман дар тааҷҷуб монда. ба кадом институт будааст? Боз мепурсад, а? Мӯйсари пирамард аз қаҳр рост мехест. аз падарат нияти дилатро пинҳон карданат нағз не. охир ту духтур шуданӣ будӣ ку? духтури касби нағз. духтари падари бесавод духтур шавад, одамҳоро табобат кунад, ин магар кори бад аст? Кӣ медонад вақташ ояд, аҷаб не ки худамро ҳам табобат кунӣ. падар, ҳой падар, ҳозир вақти хондан не, вақти ҷанг, вақти барои ғалаба кор кардан аст, мегӯяд Баҳор одобу услуби суханро нигоҳ дошта. ҷанг ба роҳи худаш, лекин вақти ҷанг гуфта дарси институтро бастаанд чӣ? рафта хондан мегирӣ. Гапашро гузаронданӣ мешуд оҳангари пир. намехонам, якравӣ мекард Баҳор. гапи падарро мегардонӣ, мегӯяд Халиламак бо ҷаҳл ва лаҳзае фикр карда мебинад ки ба духтари меҳрубонаш беҷо дод мезанад ва ҳамон дам аз ҷаҳл фаромада мегӯяд: ҳо дар ёдат ҳаст, худат навишта будӣ ку духтур мешавӣ. ман инро шунида сарам ба осмон расида буд. то инқилоб сарамон хам, фақат кори дари бойро мекардем. ситораи толаи ту баланд будааст. акнун дилат кадом касберо ки хоҳад хон, илмдор шав духтарам. духтари камбағал духтур шавад, ана ин хушбахтӣ. ман чӣ қадар бо ту ифтихор хоҳам кард. дили Баҳор аз меҳрубонӣ ба падараш лабрез мешуд. вай қариб гирья карда мегӯяд: ҳамаи ин сонитар, дадоҷон, сонитар. шумо дар клуб будед, дар он ҷо чӣ гуфтанд шунидед. республика ба қувваи электр эҳтиёҷ дорад. ман узви комсомол. вай хаёлпарастона ба дуродуре нигоҳ карда гапашро давом медиҳад. истгоҳи барқи обиро созем, дастгоҳи заводҳо, ғӯроззанон ба кор дароянд. шумо хаёл кунед ки аз ҳамон дастгоҳҳо яктояшро ман ба кор даровардаам. дар хонаҳо ҳамчун ситораҳо чароғҳои иличӣ фурӯзон мегарданд. яке аз ҳамон чароғҳоро ман фурӯзон мекунам. худи ҳамин барои халқ, барои диёрамон хизмат кардан аст. шумо маро аз ин бахт бенасиб нагардонед, дадоҷон. дар айни замон аз ин кори заруртар нест. институт ба ҳеҷ куҷо намегурезад. ҷанг ки анҷом ёбад, ба институт ҳам дохил мешавам. охир мумкин буд ки Пулод ҳам ба институт дарояд. шумо худатон ба сохтмон рафтани вай розӣ шудед ку? ба ёд оред, сохтмон ҳам фронт, гуфт котиби мо. агар ба сохтмон Пулод худаш рафтанӣ шавад, ӯро аз раҳяш мегардонед. охирин далели Баҳор ба пирамард таъсир кард. вай ба духтараш роҳи нағзу ба дигарон роҳи бад нишон дода наметавонист. вай як оҳ кашиду баъд чеҳрааш кушода шуда гуфт: ин тавр бошад, Пулод ҳам ба мо равад. гуфт дар охир Халиламак. барои чӣ шумо худатонро ҳамроҳ мекунед? мепурсад Баҳор ҳайрон шуда. ман ҳам рафтанӣ, духтарам, масъала ҳал. акнун аз роҳ гардонидан наметавонӣ. оҳангар дар он ҷо обу ҳаво бар ин зарур. Акрамхон илтимосамро нагардонд, ҳамроҳ мебарад. бо ҳамин падару духтар ба як қарори қатъӣ омаданд. оҳангари пир ҳамаи инро ҷо ба ҷо бо ҳазлҳои гуворо орою торо дода ҳикоят кард. аммо Пулод бошад то рафт сарашро поён меафканд. масъала чунон ранг гирифт ки реҷаҳои Пулод вайрон шуданд. ба сохтмон вай рафтанӣ буду баръакси ҳол шуд. акнун вай нею Баҳор меравад. Пулод бо Баҳор хаёлан дар дилаш гап зада ба вай ваъда дода буд ки ба сохтмон рафта барои худаш
ва ҳам ба ҷои вай кор мекунад. маълум мешавад, ки боз ба таърифи худ дода шудааст. барои чӣ толаи ӯ наметобад? ҳамин ки қоматашро рост карданӣ шавад, муште омада ба сараш мезанад. акнун маълум шуд, ки баҳор ба сохтмон мерафтааст. ба сохтмон бо Турахонов меравад. дар ин вақт гумони даҳшатоваре сари Пулодро гиҷ кард. мумкин аст Турахонов барои он ба сохтмон рафтани Пулод монеъ шуд, ки баҳорро аз вай ҷудо кунад. чӣ кор кунад? ҳама ба муқобили ӯ, ҳатто модараш ҳам. вай гуфт, ки эҳтимол Турахонов ҳақ бошад. эй касали лаънатӣ, ту ҳоло ист маро ба осонӣ ба чанголат афтонда наметавонӣ. баҳор бо Турахонов меравад. бигзор равад. вай ҳам ба ягон тараф меравад. дар зиндагӣ мавқеи худро меёбад. дар ҳеҷ куҷо ба ҳеҷ кас бори гарон намешавад. намегузорад, ки ягон кас барои ӯ сурх шавад. вай худи ҳозир фақат як чизро мехост: аз ин ҷо зудтар раваду худро ба баҳор ва падари вай нишон надиҳад. лекин ин корашро буздилӣ ва шармандагӣ ҳисоб намекарда бошанд. Пулод якбора сарашро бардошту ба Халилбобо рост нигоҳ карда гуфт: халиламак, маро ба сохтмон ҳам гирифтанӣ нестанд. кӣ намегирифтааст? ҳайрон шуда пурсид Халиламак. Турахонов ба силкасал дар он ҷо кор нест мегӯяд. аз ин гап пилкҳои чашмони Баҳор ба ҷунбиш омаданд. аммо Халиламак бо меҳрубонӣ гуфт: писарам, касал гул нест, ки онро парвариш ва эҳтиёт карда гардӣ. дар бораи он бисёр фикр накун. ба касалӣ гӯш карда ба раяш дароӣ авҷ мекунад. ман бо гӯшам шунидам, ки ин хел касалҳоро ҳозир ба осонӣ даво мекунанд. ба худат як нигар, куҷои ту ба касал монандӣ дорад. ба гуфтан осон яклаба табассум карда гуфт: маро ба сохтмон нагирифтанд ки охир. ин корро ислоҳ кардан мумкин. агар хоҳӣ, худам бо Турахонов гапзанон карда мебинам. вай ҳамсояи нағзи мо гапамро намегардонидагист. не, лозим не, гуфт Пулод. ман ба марҳамати вай эҳтиёҷ надорам. Халиламак бо таассуф дастонашро ба ду тараф кушода гуфт: ба ту ягон маслиҳат дода намешавад, писарам. ба хасу хошок монанд ҳастӣ. ба андак гап дарҳол аланга мегирӣ. баҳор бо ҳаяҷон ба гап ҳамроҳ шуд. хафа нашав, Пулод. ман бовар мекунам, ки ту сиҳат шуда ба назди мо ба сохтмон меравӣ. эҳтимол ба фронт ҳам равӣ. ман ба ту рости гапро гуфтам. хайрӣ барои Пулодро дилбардорӣ карданаш аз Баҳор хурсанд шуда, дастони ӯро миннатдорона дошта фушурд. шумо худи пагоҳ меравед? пурсид Пулод бо қавоқи овезон. бале, пагоҳ меравем. Акрамхонако моро дар фоетонаш мебарад. дар фоетонаш мегӯӣ? Пулод худро дошта натавониста ба ҷаҳл пурсид, зеро ин суханон ба дили ӯ чун нештар халида буданд. аз кай боз ту дар фоетон сайругашт мекардагӣ шуда мондӣ? аз аҷдодонат ягон бои фоетонсавор нагузашта буд кӯ? хайрӣ бо маломат сарашро ҷунбонид ва бо чашмонаш Халилбоборо нишон дод. ту охир ӯро ҳам хафа мекунӣ, писарам. худатро ба даст гир. ҳа, чӣ шудааст? гуфт Баҳор лабонашро газида. Турахонов бегона некӯ, ҳамсояи мо. худаш таклиф кард, ки мо дар фоетони ӯ равем. дадом розӣ шуданд. Пулод боз ҳам сахттар гап задан мехосту, аммо дарҳол худро нигоҳ дошт. дастонашро гиреҳ карда, панҷаҳояшро бо шиддат фушурд, ки нохунҳояш ба кафаш фурӯ рафтанд. ҳақ ба ҷониби модараш. баҳор дар назди ӯ чӣ гуноҳ дорад? ба ӯ заҳр пошиданаш аз рӯи инсоф аст магар? ҷаҳл ояд,
ақл меравад мегӯянд. агар оромона мулоҳиза кунӣ, баҳор бо Турахонов ба сайру гашт не, балки ба сохтмон меравад. ба ин фақат ҳасад бурдан лозим меояд. лекин вай дар он ҷо ҳам бо Акрамхон мешавад. баҳор чӣ кор мекунад? Пулод нарафт, дар ин ҷо монд гуфта ба сохтмони ғалабагез нарафта намешинад кӯ. Пулод ҳамин қадар ба духтар бовар кардан мехост, аммо кадом як мурғи зишти хаёлот ба синааш михлаб мезад. падару духтар рафтанӣ шуда аз ҷой бархостанд. хайр писарам, рӯз рафтааст, аммо ҳанӯз мо ба роҳ баромадан тайёрӣ надидаем. саҳарӣ барои хайрухош меомадагистӣ? Пулод ғамгинона хомӯш истод. оҳангари пир аз афташ дар дили ин ҷавон чӣ шӯру ғалаёнотест пай бурд магар, ки бо меҳрубонӣ гуфт: майлаш, худат медонӣ. ва баъд бо хайрӣ рӯ овард. хайр, нағз бимон ҳамсоя. Пулод дасти Баҳорро ғайриихтиёр гирифт. дасти хурдакак ва гарми ӯро дошта истод. баҳор ҳам дасташро кашида нагирифта, дар ҳолате ки падараш бо хайрӣ менигарист, аз Пулод пурсид: ба ман хат менавиштагистӣ? Намедонам, гуфт Пулод. Пулод, албатта навис. ман бе ту худамро танҳо ҳис мекунам. бисёр дилтанг мешавам. саҳарӣ барои гусолидани мо биё. мебиёӣ ҳа? Намедонам, гуфт Пулод чашмонашро пинҳон карда. вай дастони хурдакаки гарми духтарро дошта, дар ҳамин ҳолат дергоҳ истодан мехост. ҳарорати ондастони гарм ба дили вай гармӣ мебахшид. лекин боз аз он аламаш меомад, ки Баҳорро гуселонидан баромада, Турахонов ӯро ба фоэтонаш шинонида чӣ хел мебарад, ҳаминро мебинад. Не, Баҳорро гуселонидан намебарояд. вай дасти духтарро сар дода такрор кард: намедонам, ки мебароям ё не. баҳор ба чашмони Пулод бо илтиҷо, бо тавалло нигоҳе афканда гуфт: не нагӯ, мешунавӣ. саҳарӣ гуселонидан мебароӣ, а? Хуб мебароӣ? Пулод бармаҳал аз хоб бедор шуда ҳис кард, ки ин суханони Баҳор дар гӯшаш садо медиҳанд. як лаҳза дар болинаш ба хаёл рафта нишаст. хайрӣ ҳам аз хоб кайҳо хеста дар хонаи дигар ҷунбуҷул карда мегашт. инро Пулод мешунид. вай саросима либосашро пӯшиду худро ба модараш нишон надода оҳиста берун рафт. кӯчаҳои қишлоқ ғайри муқаррарӣ сермағал буданд. ғиҷироси аробаҳо, фирқи аспҳо шунида мешуданд. барои он ки одамонро набинад, қад-қади тангкӯчаҳо ба майсазоре равон шуд, ки вақти Баҳор дар он ҷо бо духтарак лола чида буд. аз ҷойҳое ки ҳар гоҳ дарс тайёр мекарданд, аз зери садаи барояш азиз гузашта, ба лаби руд фаромада рафт. бо оби андаке тираю сард рӯяшро шуст. чанд каф об гирифта нӯшид. вай нонушта накарда, комаш талх ва хушк буд. вақте ки саҳарӣ оби сард менӯшид, одатан модараш хавотир шуда омада пешонаашро дошта медид, ки мабодо ҳарораташ баланд бошад. вай ҳоло модарашро дар паҳлӯяш ҳис карда, бо узру маъзури зери лаб гуфт: не буваҷон, ҳароратам мӯътадил, лекин дилам месӯзад. аз ҷояш бархоста рӯ ба ҷониби ҷараёни руд равон шуд. эҳтимол саҳарӣ дар ягон тарафи кӯҳ борон борида бошад, зеро ки оби руд дере нагузашта лоёлуд кафзанон хасу хасробаҳои сари роҳашро меовард. Пулод лаблаби соҳил камтар рафту ба фарозие баромад, ки он ҷоро меписандид. аз он ҷо роҳи баромади Бахмалқишлоқ ҳамчун дар рӯи каф намоён буд.
қатори аробаҳое ки ҳар гуна асбобу анҷоми рӯзгор бор карда шуда буданд, роҳро банд мекарданд. деҳқононе ки ҳанӯз тӯшаҳои роҳашонро бор карда нашуда буданд, дар атрофи аспу ароба ва маркабҳои худ ҷунбуҷул мекарданд. гуселкунандагон ба онҳо ёрӣ медоданд. сари кӯча аз ҷувол, қанор, хурҷин ва дигар борҳое ки бо рассанҳо баста шуда буданд, пур буд. самоварҳо, дегҳо ва печкаҳоро бо карнайҳояшон, каландҳо, белҳои оҳанинро ба аробаҳо бор мекарданд. тароқу туруқ ва ҷарангҷурунги асбобу анҷомҳои оҳанин қиву чӯви ба гусел баромадагонро пахш мекард. пулот рӯи харсанги дарботҳо суфтаю аз боронҳо шусташуда нишаст. вай барои чӣ ба ин ҷо омад? дишаб вай ба Баҳор гуфта буд, ки гуселонидан намебарояд. саҳарӣ вақте дар гӯшаш садо додани суханони Баҳор ҳам аҳд карда буд, ки аз пасаш набарояд. вай дидан намехост, ки Баҳор чӣ хел меравад, лекин боз барои чӣ аз ин баландӣ тамошо карда нишастааст? кӣ ва чӣ ӯро ба ин ҷо овард? ё ба ҳар ҳол мехоҳад, ки аз дур ҳам бошад, бо як нигоҳе Баҳорро бинад. охир онҳо якдигарро дер гоҳ дида наметавонанд. мана саҳарҳои бепоёне, ки баҳорон вай бо он духтар дар он ҷойҳо лола мечид, акнун дар ин ҷойҳо лола ҳам нест. сабзаҳо низ дар гармо зард шуда сӯхтаанд. вақти баҳор вай бо ҳамроҳии духтарак хушбахт буд. шодию хурсандиаш ба дил намеғунҷид. сараш пур аз орзую умедҳо мегашт. вақти бо он ҳама орзуву умедҳояш падруд гуфтан омадааст, бо баҳор низ хайробод мегӯяд. не, пулот аз он орзую умедҳояш дил канда наметавонист. баҳор меравад, аммо дили ӯ бо ӯст. вай бо ҳиссиёт дода шуда, дар айни замон садои ӯро мешунавад, ки ба ҳаёти мураккаб ва ояндаи пурнур даъват менамуд. ватанам, ту маро зуру тавоно, донишманд, маънаан бой ба воя расондӣ. ҳолеё ки вақте ҳамин зуру тавоноро барои ту сарф кардан омадааст, ва ман ба ин тайёрам, ватани азизам, ва ман ягон рӯз ин корро мекунам ва боз тавонотар мегардам. акнун аз ҳамқишлоқҳоям пинҳон шуда гаштаам. чӣ кор кунам, ки ман аз онҳо гурехта нагардам? барои он ки дар гӯшам ин суханон ба ҳеҷ чиз ба кор намеояд, ҷарангоз назанад, ман бояд чӣ кор кунам? ҳамсолони ман худро ба обу оташи ҷанг зада гаштаанд. ҳамқишлоқиёнам ба сохтмони раҳакӣ шудаанд, ки диёрамонро нурборон мекунанд. лекин ман, ки дар орзуи барои ватанам ва халқам бо ҷону ҷаҳд кор кардан будаму ҳастам, дар каноре монда чӣ хел ҷамъ шудани онҳоро дида ҳавасам меояд. пулот аз фикр кардан асабонӣ мешуд. аз сӯзиши дил ва ҷаҳл мушташро хаёлан ба харсанг мезад. вай аз рӯи табиати ҷавонӣ душвории ба сараш омадаро аз будаш зиёдтар мепиндошт. ҳоло вай ба назари худаш гуреза менамуд. офтоб бо табассум намоён гашту аз нури он алафҳои соҳили руд, боғҳои деҳот, роҳҳои росту васеъ нурборон гаштанд. дар роҳи рости васеъ ҳама ба хишовандони ба сохтмон равандашон хайрухуш мегуфтанд. аробаҳо ба роҳ даромада кӯчаро аз чанг пур карданд. ғиҷроси аробаҳо, доду фарёди бачаҳо ба гӯши ӯ аз дур ҳам омада мерасиданду вай ногаҳон дар ҷояш карах шуда мемонд. фоэтони бо бахмали сурх зинат додашуда аз қишлоқ ҳамчун тир бо сурат берун омада, аробаҳоро ақиб гузошта, аз канори роҳ ба пеш гузашту рафт. баҳор, халиламак
ва Турахонофи дар фоетон нишастаро Пулот бар ало диду гӯё ӯро кадом як қувваи барои ӯ ноаён аз ҷо бардошту вай аз рӯи он санг ҷаҳида хист. дар пеш ба ҷуз фоетони сурх ҳеҷ чизро намедиду аз байни биёбон ба тарафи роҳ медавид. дилаш бо суръат ва шиддат метапид. худашам намедонист ки бо ин шитобон давиданҳо аз паси фоетон расида рафта чӣ кор мекунад. ҳамаи гапҳои аз дилаш гузаштаро ба Турахонов гуфта аз ӯ талаб мекунад ки ӯро ҳам баранд ё ки Баҳорро зурранд дошта аз фоетон фароварда то ғалабагез худаш ҳамроҳ мебарад. ҳатто минбаъд ҳам ба хотир оварда натавонист ки кадом ҳиссиёт кадом мақсаде ба пеш меронд ки биёбонро бурида ба фоетони Турахонов наздик шавад. дар он лаҳзаҳо дарду алами дилаш, рашк ва нафраташ нисбат ба одаме ки Баҳорро мебурд ақли Пулодро тира гардонида буданд. фоетон то рафт аз ӯ дур мешуд. вай қуввати охиринашро сарф карда медавид, пеши по мехӯрд, афтидаю хеста ҳарсоззанон медавид. як бор пояшро ба санг зада афтиду нафасаш гирифта аз ҳол рафт ва аз ҷой бархоста давиданро давом доданӣ шуд ки фоетон дур рафта аз чашм ғайб зад. афтида зарб хӯрда зириқоскунон дард кардани зонуҳояшро ҳам ҳамон вақт ҳис намуд. Пулот кам кам ба худ омада аз кори кардааш шармаш омад. худро сарзаниш мекард. барои чӣ аз паси фоетон девонавор медавид ё дар ҳақиқат ақлашро гум карда буд. вай аз як канори роҳ майда майда қадам монда, худро ба ҳеҷ кас нишон надодан, кушида, хастаю монда, ҳатто ба дари хонаашон наздик омада ҳам пай набурд ки дар ҳавлияшон эмкаи кӯҳнаи сиёҳи чанг зер карда истодааст. модараш ки дар ҳавлӣ нон мепухт, афту андоми ӯро дида тарсид. ва ту чӣ шуд писарам, куҷо гаштаӣ? обозӣ кардам, гуфт Пулот чӣ ҷавоб доданашро надониста. ҳа, барои ҳамин оина бар ин тоза будаӣ. хайрӣ ба сару либос ва чашму рӯи писараш нигоҳ карда, дигар алами Пулотро овардан нахоста, бо сараш ба хона ишора кард. меҳмон омад, медонӣ кӣ? амаки Шермат. шермат Қосимов ҷураи деринаи Ҳайдар ва дӯсти оилаи ӯ буд. ҳардуяшон дар як ҷо хонда, дар як ҷо кор карда буданд. вай ҳамавақт меҳмони азизи аҳли оилаи Содиқов ба шумор мерафт. ҳарчанд дилаш зиқ бошад ҳам, дар чашмони Пулот нури шодмонӣ барқ заду вай ба хона даромад. Пулот воқеаҳои аз сар гузаронидаашро аз ҳама пинҳон дорад ҳам, аз ин одами доно ва ботамкин ки дар умраш бисёр душвориҳоро дида, бисёр китобҳо хондааст, пинҳон намедошт. лекин ҳозир вай ғаму ғуссаи бисёре дошт. баъди писари калонияш додараш низ дар ҷанг ҳалок шуда буд. инро шунида дили Пулот таҳ нишаста рафт. азобҳои аз сар гузаронидаи худаш дар назди ғаму ғуссаи амаки Шермат ҳеҷ гап шуду монд. амаки Шермат дар хонаи Пулот назди миз нишаста мактуби Ҳайдарро ки хайрӣ дода буд мехонд. Пулотро дида мактубхониро қатъ карду аз ҷояш бархост. Шерматако марди фарбеҳ, поёни чашмонаш андак варам карда буд. аз рӯи гуфти худаш вай солҳои охир ба дарди дил гирифтор ва бо ҳамин сабаб ба фронт даъват нашуда монда буд. салом Пулот, гуфт ӯ бо овози баланду ба назар бардамона. ҳа ҷура, ба ту чӣ шуд? соли ман ба як ҷо расида монд. ба 50 наздик шудам. ту тамоман ҷавон ҳастӣ. бо ин сину сол дар ту касалӣ чӣ кор мекунад? канишин, ба ҷавонҳо бемор шудан мумкин не. вай зуд нафас мегирифт, аммо
дар чеҳрааш чун ҳамеша осудагӣ ва дарундорӣ хонда мешуд. вай ғами худро дар қаъри дилаш ҷо дода гардад ҳам, аммо дар ожангҳои пешона ва чеҳрааш нақшаҳои он ғаму андӯҳ намудор буданд. Пулот барои тундмизоҷии андак пештараи худ шарм кард. аз сабаби он ки ба меҳмон бисёр раҳмаш меомад ва эҳтимол аз оҳанги сахтгирона ва омиронаи Қосимов, ки аз афташ пешакӣ сифати мардонагӣ ва матонати Пулотро ба тахмин пай мебурд, суханони тамасхуромези ӯ ва бемориашро ёдовар шуданаш ба дили ӯ сахт нарасиданд. «Шерматамак», умедворона пурсид Пулот, «аҷаб нест, ки шумо ба ман ягон маслиҳат диҳед. муҳтоҷи маслиҳати ман бошӣ, марҳамат». Қосимов аз ҷой бархоста дар хонаи хурд вазнин қадам зад. «Маълум, ки ба хонаи шумо дониста дар вақташ омада будаам. модарат ҳама гапро ба ман гуфтанду, аммо ба ҳоли ту ниҳоят дилашон месӯхтааст». Вай ба мактуби рӯи миз ишора кард. «Ин мактуби падаратро бо диққат хонда баромадӣ?» «Хайр, чӣ хулоса баровардӣ аз ин мактуб?» «Ман ин мактубро хонда ба чунин хулоса омадам: ягон коре нест, ки аз дасти одами советӣ намеомада бошад. Одамон ба иҳотаи душман меафтанду боз аз он зада мебароянд. аз асорат гурехта халос мешаванд. купрукро дар зери бинии фашистон тарконидан дар назар гӯё кори ба доираи ақл намеғунҷидагӣ аст, аммо онро метарконанд. ман барои чӣ ин гапро мегӯям? охир душвориҳои ману ту аз душвориҳои онҳо камтар. фаразанд ба ту касалӣ часпидааст. ту онро рафт намо, ба армия нагирифтаанд, ба ғалабагез ҳам. кори мувофиқ пайдо намо, бозувони боқувват дорӣ. мамлакатамон паҳновар, дар ҳама ҷо дӯстони меҳнатдӯст зарур». Вай дар назди Пулот рост истод. «Кӯтоҳи гап, тӯшаи сафарро банд, ба совхози мо меравӣ. Совхоз нав аст. чунон биноҳои нав месозад, ки бо ман меравӣ, ҳунар ёд медиҳем. аммо пешакӣ огоҳ карда монам, тамоми рӯз дар ҳавои тоза мегардӣ ва арақ резонида кор мекунӣ. шояд ту совхозро медониста бошӣ». оре, вай совхозере, ки Шерматамак директори он буд, медонист. ҳар боре ба хонаи Содиқовҳо омаданаш Шерматамак дар бораи корҳои совхозаш ҳикоя мекард. ин совхоз дар биёбони васеъ нав ташкил меёфт. ба қарибиҳо канал кофта, ин заминҳои явшонирӯида ва кафидахобидаро обёрӣ намуданд ва акнун коргарони совхоз пахта мерӯёнданд. Пулот суханони Шермат ба хотир овард. вақтҳое ки совхоз нав ташкил ёфта буд, муҳоҷирон дар даштҳои беохири тобистонаш сӯзон, зимистонаш қаҳратун, дар чайлаҳо, заминканҳои зиста мардонавор кор мекарданд. бунёди ояндаи хӯрамонаи биёбонҳои нопайдоканор ана ҳамин тавр гузошта сар шуда буд. ин як кори мӯъҷизаасое буд. халқе, ки дар ҷанги бо фашизм ин қадар қувва сарф карда хун мерехт, дар он солҳои душвортарин халқи меҳнатқарин бо ҳамон сифатҳои бунёдкориаш монда буд. ин халқ аз душман имрӯз ва ояндаи худро мудофиа карда, сохтмони ин ояндаро мутаассил давом медод. Қосимов ба совхоз Пулотро даъват карда, ба ӯ мегуфт, ки бо ин кораш вай ҳам ба фронт ёрӣ мерасонад ва ҳам барои муҳайё сохтани фардои хушбахтонаи республикаашон ҳиссаи худро ҳамроҳ мекунад. дар хона ҳамёза кашида намешинад, кор карда падарашро ҳам хурсанд мекунад. дар совхоз вай ҳунари бинокориро меомӯзад, ки ин касб ба вай ҳамавақт дар ҳар куҷои мамлакат, дар ҷанг ҳам баъди ҷанг ҳам ба кор меояд. охир дар вақти ҳамлаю ҳуҷум ҳам
аз ҳама зиёдтар сапёрон заруранд. Пулот таклифи Шерматамакро бо ҷону дил қабул карда гуфт: кай меравем Шерматамак? корро ақиб партофта чӣ кор мекунем? ҳозир рафтан мегирем. бо модарат гапзанон кардам. розӣ шуданд. савхоз дур не. модарат ҳам зуд хабар мегирад. ту ҳам омада меистӣ. ба модарат ғамхор бош. ӯро эҳтиёт намо, писарам. азоб надеҳ. онҳо ба ҳавлӣ даромаданд. хайрӣ дар ҳамаи ин муддат ба суҳбати онҳо халал нарасонида чой меҷӯшонид ва дам карда овард. онҳо яктои нони гармро хӯрда чой нӯшиданду баъд Пулот тӯшаи роҳро баст. либосашро иваз карда, ҷомадони фанерини бенамудашро ба мошин бароварда монд. буваҷон, гуфту дар ҳалқаш чизе дармонд. вай аз зодгоҳаш аввалин бор дур мерафт. бинобар он ҳаяҷони худро нигоҳ дошта натавонист. ба зур худашро даст гирифта ҷиддӣ гуфт: аз падарам мактуб биёяд, дарав биёред. майлаш писарам. хайрӣ ҳам ашки чашмонашро ба зур дошта тавонист. вай мехост ки фарзанди аз ҷонаш азизашро то совхоз гуселонад, барои дар замини нав ҷойгир шуданаш кӯмак расонад. аммо дар он рӯзҳо бачаҳои мактаб ба колхоз дар кори саҳро, боғ, дар парвариши сабзавот ёрӣ мерасониданд. вай онҳоро ба ҳоли худашон монда рафта наметавонист. хайр ҳеҷ гап не, ба он канори дунё намеравад ку. фақат ин ки худашро дигар азоб надиҳад, барои ман тандуруст ва хурсанд бошад, ҳаминаш кифоя аст, мегуфт худ ба худ Хайрӣ. Қосимов нимтани каттонии худро дуруст пӯшида ба Пулот рӯ овард. биё Пулот, савор шав, рафтем. Хайрӣ писарашро оғӯш карда аз пешонааш бусид. роҳи сафед, саломат бош писарам.